ман ба шумо ширкати Шифо Фарморо тавсия медиҳам. Доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. Суроға, шаҳри Москва. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сормон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро дастгирӣ кунед ва ба дигарорам равон кунед, то ки огоҳ бошанд. Оиди рейдҳои сахт дар шаҳри Москва суҳбат мекунам ва саволҳои кироӣ кардагиан мехонам ҷавоб мегардонам. Тақрибан 2 рӯз пеш буд ман як информатсияро хондам ва баъди хондани информатсия боз бо чандин ҳамдӯстои худам ки дар Москав қарор доранд ҳамсуҳбат шудем ва вазъиятро фаҳмидем. Айни ҳол дар Федератсияи Россия махсус шаҳри Москва бениҳоят рейдҳои сахт рафтаистай барои муҳоҷирое ки документ надоранд. Рейдҳо махсус дар торгови центро рафтаистай. Мисол мегирем, агар дар Ашан бисёр рейд кардестанд ки бархе аз муҳоҷирони меҳнатӣ вақте ки дар ҳамун торгови центро кор мекунанд, танҳо регистратсия доранд ва патент намекунанд, ба ҳамин хотир рейд гузаронидастанд. Агар пештар ки бе патент меқапидандон, мисол штрафтон мекарданд ё бо тариқи суд сразу депортон мекарданд ё видварениятон мекарданд, вале айни ҳол ҳар касеро ки бе патент меқапанд дар болои корш ҳам ҷаримаш мекунанд ва ҳам депортш мекунанд ва болои и бурда аз 15 сутка то 1 моҳа маҳкамаш мекунанд дар спецприём ё ки дар Сахрова. Ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. Касое ки патент надорен, брен ҳуҷҷатҳои худтона дуруст кунен, патент биспорен, бо патент кору фаъолият кунен. Сиёвуш Бобоев нависонда: салом ака, ба ҳамин савол ҷавоб мегардонди. Хеле муҳим аст. Оё бо сроки патент граница гузаштан дар кор ё одамо мегӯянд ки мигратсион кад 1 сол вақт дорад. Кай ки омади ҳамун вақт бояд ай қаламрави Россия берун барои. Бале бародари азиз, дуруст қайд кардагианд. Мигратсионкаи шумо 1 моҳ, то есть 1 сол срок дорад ва ба сроки ҳамун шумо метавонед ки аз Федератсияи Россия берун шавед. DH нависонда: раҳмати калон, канали Юристиҷей. Ирӯз зубной рафтам, аз номи каналтон гуфтам, хела арзон кардан. Раҳмат, Сормон Сафаров. ҳазор раҳмати калон. Ана ҳамин гуна подписчикое ки суханҳои хуб менависонанд ва гуфтаҳои моро қабул мекунанд. Азимов нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, пули патента аз муҳлаташ дертар то чанд рӯза споридан мумкин аст? Баъзе ҳолатҳое ҳаст ки 1 рӯз агар дер биспорӣ ҳамуро аннулировать мекунанд, лекин баъзе ҳолатҳое ҳаст ки то 3 рӯза мақсад мешавад спорида ҳамуро. Ба ҳамин хотир аз ҳама хубтараш ҳамун рӯзе ки муқаррар кардагиам пулша пардохт кунем. Мубориз нависонда: худованд нигаҳбонат куна ака. ҳамин саволда видеои дигаата интизором. Вайни кафедрара хонда бошӣ, билети ҳарбира бихарӣ, званита метан ва мегуфтед годни метанёни дар охир. Худованд ҳамеша ҳифзат кунад. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Агар вайни билети 26800 сомора дар назар дошта бошӣ, ӯ вайни билет ҳамухелие ҳаст ки 2 сол хизмат мекунӣ ва дастрасш мекунӣ. Усмонов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон, як саволи мада ҷавоб медодем. Ман худам дар Россия ҳастам. Барои ман мехостам бачама биёранд. Барои он чӣ лозим аст? Яъне чӣ намуд ҳуҷҷат дар кор аст? Дина як кас биёрад, агар бачаам 7 сола аст. Илтимос ҷавоб диҳед. Барои фарзанди шумо загранпаспорт дар корай, билет дар корай ва давернас дар корай. Тамом. Файзиддин нависонда: ассалому алейкум бародар Сорбон, баъди 27 май аблава мешавад ё ки не? Пешаки раҳмати калон. Не бародари азиз, аллакай ба анҷом мерасад. Шоди Маҳмад нависонда: Америкада кор чӣ тарӣ бошад? Патенти русо диломона гирифтае. Оли аниқ нестай, вале сафорати Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон то моҳҳои октябр ё ки моҳҳои декабра визаи корӣ ташкил куна ва визаи коришон бития. Бисёри нафарҳо комментарияҳо оиди қурби асъор нависондагианд, фикрҳои худшона баён кардагианд ва ҳамин қадар саволда ҷавоб додем. Фикр мекунам басандай. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.